салом бинандагони азиз. Президенти UFC Дана Вайт мегӯяд, ки қаҳрамони муҳорибаҳои омехта дар вазни сабук Ҳабиб Нурмуҳаммадов ба майдон бармегардад. роҳбари UFC Дана Вайт таъкид кардааст, ки Ҳабиб мисли пештар қаҳрамон аст ва феълан камарбанди қаҳрамонӣ дорад. бовар кунед, Ҳабиб барои як сабқати дигар бармегардад. айни ҳол унвони қаҳрамонӣ холӣ нест. Ҳабиб қаҳрамон мебошад. камарбанди холие нест. унвони қаҳрамони муваққатӣ ҳам нест, хабар додааст сомонаи телевизиони варзиш аз қавли Вайт. Ҳабиб дар сабқати охиронаш хеле эҳсосӣ буд. пеш аз ин падарашро аз даст дод. дар арафаи сабқат боз ангушташро шикаст. бо вуҷуди ин вориди рақобат шуд. албатта ман 100% гуфта метавонам, ки ӯ бармегардад, аммо ман чунин эҳсосро дорам, таъкид кард Дана Вайт. шаби 25 октябр Ҳабиб Нурмуҳаммадов дар давраи дуюми сабқат бо Ҷастин Гейҷи бо истифодаи усули буғикунанда пирӯз шуд. баъди пирӯзии Ҳабиб эълон кард, ки дигар ба майдони набард нахоҳад омад ва ин охирин рақобаташ буд. зеро ба модараш ваъда додааст, ки дигар ҷанг нахоҳад кард. феълан Ҳабиб шикастнодида буда дар 29 сабқаташ 29 пирӯзӣ дорад. Дана Вайт гуфт, Ҳабиб ба майдони набард бояд баргардад.